дар худи ҳамин диндории имрӯз умуман як мисол ёдӣ ҳаст нафароне ки ба дин боварӣ надоранд, яъне ба мисли атеист зиндагӣ мекунанд. онҳо дар рафтори худ ё ин ки дар ҳамин корҳои ҳаррӯзаи худ корҳои некро ба анҷом мерасонанд. Масалан дурӯғ намегӯянд, дар кори худ дуруст кор мекунанд. Ва мардуме ҳаст ки мусулмон аст, 5 вақт намозашро мехояд ё ин ки дар дини ислом аст, онҳо ба дурӯғгӯӣ ё ин ки ба ҳам фиребкунии мардум сару кор доранд. ман худам бачаи диндор ҳастам, наҳозкун ҳастам ва ё рафиқои ман ҳамаашон оиди мисли ман намозхон ҳастам, бачаҳои хуб ҳастем. мо ҳамамон ҳаракат мекунем ки амин аз чорчӯбаи на қонун бибароем, на дин бибароем, ҳамаша риоя кунем. масалан ҳаст инсоне ки дар ҳақиқат динро риоя мекунад, диндор ҳаст шахсоне ки худнамоиштӣ мекунад. аслан бо ибодат тариқи пинҳонӣ кунӣ ба ҳамон худо, ба худованд. ва баъзе касо барои худнамоиштӣ масалан мегӯянд ки намозатонро хондед ё ки чӣ хел гӯям, як худнамоиштӣ мекунанд, ё ки ҷойнамозатонро биёред намоз бихонед, ё ки баланд масалан. ҳозир хеле рӯякиянд, хеле бояд одам дина дар дил дошта бошад, на ин ки хеле ранги намоишҳост. баъзе одамо мегӯянд мо дин дорем, хеле вай мекунанд ки рафторашон дигар хелада ба дин мувофиқ намеояд. бояд вайо ҳам хеле вай кунад ки мо аз онҳо ибрат гирем. хеле борашаи чӣ гуфтан худам атеист. ман атеист, мо барои ки як каса ғайбат кардан наметавонам. мардум моро давлат сахтгирӣ кеста бинобар сабабе ки нооромӣ дар дигар мамлакатҳо ба номи ҳамин давлатҳои исломӣ ном бурда экстремизм, терроризм пеш бурда истода. Бинобар сабаби ҳамин моро ҳам мардум сахт гирифтаистанд ки моро ҳам бераҳа нашем. ин ба фикри ман ки хубиам дораду ва манфиам мерасонада. аввал ин ки диндорӣ ҳеҷ вақт ягон намуд гандагӣ надорад. шахсе ки диндор аст имон дорад. лекин баъзеҳо диндор гуфта дар зери диндорӣ тақаллуб кардана нағз мебинанд. тақаллубкорира, масалан мо дар дини ислом ҳастем, мо мазҳаби худамона дорем, лекин онҳо бегуна маниширо нағз мебинанд. гӯё ки ҳастанд баъзе гурӯҳҳои номатлуб омада ба баъзе ҷавоное ки ҷаҳонбинӣ на он қадар васеъ доранд, равияи худошонро талқин мекунанд. баъд ҳамин гуна ҷавонон фикр мекунанд ки диндорӣ ин дар либос пӯшидан аст, диндорӣ дар ҳиҷоб кардан аст, диндорӣ фақат рафта дар масҷид намоз хондану лекин риоя накардани баъзе корҳое аст ки дар дини мубини ислом ин корҳо фарз аст. ин чизоро ҷавонои мо он қадар диққат аҳамият намедиҳанд. ба фикри шахсӣ ҳам бошад, бояд ҳар як кас ба тариқи худаш ҳамон худои худашро шиносад.